ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ, нафароне ки ҳар рӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 17 октябри соли 2025. 10 дона хона фақат аз дохили Душанбе ҳай бачаҳо. Нарх наво аз 50,000 сомонӣ боло ҳай. Аз 50,000 боло тамошо кунед. баъдан рақамҳоро гузоштум барои қабули реклама. Хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат бикунен. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram хулоса ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. вазифаи мо ҳамин бачаҳо. дар ҳамин видео якта лайк монед, дар комментар нависед аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат, чанд хонага дар корай, таги комментария нависед бачаҳо азиз. вазифаи шумо ҳамин як дона лайк, дар канал подписатсия кан, видеоро сабр кард то охир тамошо кунед. мо навора сар мекунем, иншоалло ягон хонаи арзон аз видео меоем бачаҳо азиз. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин замини фурӯше ки равонмон кардан. ҳамин як дона замини Данғараро эълон мекунем, баъд қисми хонаҳои Душанбе мерем. замини фурӯшӣ равон кардан дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, ҳозира Чаманоро да қарор дорад. гирдаш чӣ хел мебинем маҳкам кардагӣ, масоҳати умумии 6 сотих замина ташкил медиҳад ки ҳуҷҷат дора. арзишиш 55,000 сомонӣ ай. ин нарха бинен дӯстон, чӣ хел нархи зӯрон, 55,000 сомонӣ. аз думи канали ма ба дили пир дӯстон метавонед муроҷиат бикунед, иншоалло бо арзонтон мекунам. 6 сотих замин 55,000 сомон дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, ҳозира Чаманоро. марҳамат, далши маълумотша бигирен, лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, ЖБК 6 мега бачаҳо азиз. 6 хона плюс бо калидор, 4,10 сотих замин, об свет дора. 870,000 сомон нархш ки боз муомилаи соз карда мешавад. WhatsApp шуно мегзорам, муроҷиат кунед, хитон далши маълумотша бигирен. хона гирду атроф маҳкам кардагӣ. хона ду ошёна, дар якум ошёна мега калидор, баня, ҳоҷатхона, кухни ҳастай, столови мақсада. хуб, дуюм ошёна дӯстон, ошхона, баня, ҳоҷатхона, калидор, обши дӯстони азиз, нарх 870,000 сом, боз як чинимчи муомила дорад. 6 дар хона, 4,10 сотих замин. марҳамат, далши маълумотша занг зад пурсед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 285,000 сомонда ҳамин хонаро метавонед бихарен ки об дар ҳавлӣ. хона дар Душанбе, дар пеши мошинбозори нав қарор дорад. 285,000 сомонӣ. хона дар бари мошинбозори нав, якум кӯча, 2 хона, кухни, ҳамом дар дарунаш, ремонтиш замонавӣ кардагӣ, ҳоҷатхона дар берун дорад. гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, 1.5-2 сотих замин масоҳат,
об дар ҳавлӣ ҳуҷҷат дорад. аз роҳи калон 2 минута роҳ пиёда. фақат нафарое ки серьёзни харидорен марҳамат занг зарен, иншоалло бо камтаракак савдо мешавад. 285,000 сомонӣ. дӯстон, дар ҳамин видео як талай бонен, дар ҳамин канал ҷошта подписатсия кунен. анака бо мегзарем ба дигари хона. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар Испечак бачако. Испечак дар қарор дорад 280,000 сомаи ки дорои 4 сотиқ замин, 3 ҳуҷра. Испечак, шаҳри Душанбе. аввал мега бо диққат гӯш кунен, баъд ки маъқул шид масиҳат мекунем меган. ай роҳи калон 1.5 километр болодай кӯтал, камтар кӯталтар мебуроен. хеле перевал аюс мешава, айса хеле чӣ меган кӯтал мефаҳмена. хулоса бачаи азиз, хонаи фурӯшӣ бо ҳаммом, чизҳои яхдон, чизҳояш яхдон, кондитсионер, шкаф, стиральни машина. стиральни машина 6 килограмм мега, парда дорад. маълумоти бештар занг занен. 280,000 сум рақамҳои телефоншон дар рӯи экрани шумо. аз номи канали мо муроҷиат бикунед дӯстони азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 290,000 сомона дӯстон. медонен 290,000 да 65 квадрат мехарен. ин пурӯса шӯхӣ нест. газаболо қатъи бардоштагӣ. сехонага квартира дар 18 этаж, масоҳати 65 квадрат дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад ки мега 290,000 сум мегем. худо хоҳад як чинимчи арзон бо мешава. рақама ахираш 35 34 34 да муроҷиат кунед. сехонага квартира 65 квадрат дар Зарнисор 18 этаж, лифт дора, перегородка кардагӣ, обсвет дора, евромонтаж кардагӣ. хуб, хулоса обсвет проблема нестай. 290,000 кадометон мехарен, ҳамун одамо дар ватсапшон муроҷиат бикунед. аз ман абор кардан бачо, аз шумо интихоб карда харидорӣ карданай фақат. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира 1 этаж 33 квадратни метр, 33 метри квадратияй дар Гипразем дар шаҳри Душанбе қарор дорад бача азиз. 259,000 сомонӣ. ремонт шабинен чӣ хеле хушроҳак, ҳамин қадр ки 33 квадрат, якхонагаи калони фасони хушроҳак ёфтем. якхонага дар 1 этаж. хуб, 33 квадрат, канализатсия, хуб, масҷид наздикаи хона дар Гипразем қарор дорад. квартира майдаҳака, яъне ки ва тамоми удовствош қатъи 259,000 сомонӣ. занг занен, хитом бо далчи пурсем бачаи азиз. баъдан бачако барои реклама рақамҳоро мегзорам. чизе ки дорен барои реклама дар ватсап роҳӣ кунен, реклама карда фурӯшта мегзорем дӯстони азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Нагорни қарор дорад бача азиз. Нагорнира медонена, ҷои зурайда, бениҳоят хеле шароитҳои беҳтарин дора. Душанбе Нагорни 4 ҳуҷрага, масоҳати 6 сотиқ замин ки арзиш 320,000 сум. нарха диден, аз Нагорни менига 9 километр дуртар. 4 дар хона бо таъмир, обсвет дора, 6 сотиқ замин дора. документ ҳамаш ҳастай. подвалаш 7 ба 12 подвал дора, яъне ташполни подвал аст. нархи дастрас бачаҳо 320,000. боз аз номи канали мо ки занг зарен, иншоалло арзонтон мекунам. рақамҳои дастии ахираш 44 13 да муроҷиат бикунен. ина хона инами ҳолат савдо мешава. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 6 этаж ки масоҳати 65 метри квадратӣ. ремонт кардагӣ 65 квадрат. ремонт кардагӣ дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ 369,000 сомонӣ. срочна фурӯшӣ дар Рӯдакӣ, гардиши фабрика, коллеҷ, ҳамун территорияи коллеҷ, канечкаи 41, автобуси
спринтер 41, 45, 48 ам тарафа хулас мерава. 90% ремонт кардагӣ тайёрай мегӯяд. Фақат паталок дарош ночаспонда тамом. далши маълумот рақамҳои WhatsApp ахираш 0017 да занг занед бача азиз. дар таги комментария нависин аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат, чанд хонага, чандум этаж дар корай. ҳамин комментария кинен, мо ждат мекунем бачо комментҳои шуморо. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. квартираи фурӯшӣ духонага квартира дар шашум этаж ки масоҳати 64 квадратный метр дар ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе. 349 000 сум, 64 квадрат коробка. срочнафурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, назди масҷида ҷойгир аст мега. фавран фурӯхта мешавад. иҷозати ремонт ҳозир нест. баъд аз 1 моҳ иҷозат супорида мешавад. хуб 4 тирезага ҳай бача азиз мебошад. обсвет дора, канализация шаҳрӣ дора. 349 000 нарх дора. марҳамат 64 квадрат духонага дар шашум этаж фурӯхта мешавад. вақте ки комментария кардем бачаҳо аз куҷо хона дар корай, аммо одамое ки ҳамон тарафҳое ки шумо дар лозимаи дошта боша, баъд мо дар роҳӣ мекунем, мо реклама мекунем, шумо тамошо мекунем бачаҳо. ҳамин хубӣ дора комментотон. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар якум этаж ки масоҳати 42 метри квадратӣ дар Корвон, дар Гравзавод, дар шаҳри Душанбе. хит карден духонага 42 квадрат якум этаж, Гравзавод, Корвон, Душанбе. 399 000 сомонӣ нархаш. 399 000. техпаспорт дора, канализация дора, 1000 сум кам, 400 000 сомон, ремонт кардагӣ, 42 квадрат, яъне ки ду хонагаи хишроак. занг занен, боз далши маълумотша бигирем. наворо чӣ хеле бачаҳо? хонаҳо арзонан, қиматан? видео чӣ хеле маъқул шид ё ки нашид? баъдан лайки чандума шумо монден? чӣ қадар мешава ки Саудо ТВ-ра тамошо мекунен? баъд дар ҳамин сайти ки тамошо кесен мошиноро кам-кам навор бикунем ё ин ки накунем? любители мошино боша агар монем бо мошинора. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз ки дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 36 квадратный метр дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. арзиш 395 000 сомонӣ. хона дар диагностика, территорияи 46 микрорайон қарор дорад бача азиз. дар сеюм этаж доми 6 этажа, общий коридор. хуб духонага як хонагара мегӯяд духонага кардагӣ бача азиз. 395 000 сомонӣ. территория диагностикам дӯстон талаботш бисёр айда. хитон далши маълумотша WhatsApp шунда занг бизанед аз уми канали Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибмулк масъя кунед. рақамҳои 9766 ахиршай занг за пирсен шумо. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира дар дуюм этаж 27 квадрат дар якум Советский дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. доми новостройка, дом дар наздикии сари роҳ дар пеши кабелни завод. хона як хонага дуюм этажда қарор дорад. масоҳат 27 квадрат, 350 000 сомон нархаш. боз далши маълумотша агар хоҳем гирифтан, рақамҳои дастии ахираш 9999 да занг бизанед бача азиз, маълумоти бештарша мегирен. хуб дӯстон, чизе ки роӣ карден, хоҳиш карден, ҳамаша навор кардем, монтаж кардем, пешкаштон кардем, далши дар ҳамин WhatsApp роӣ кунен. чизе ки дорен дар WhatsApp мо муроҷиат бикунен. худо хоҳад дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда фурӯшта мегзорем, дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. ҳамин видео як лайк монен, дар ҳамин канал подписатсия кунен, Telegram каналам даромада бинем бача азиз. нафарое ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак
ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваски област кор мекунед, фаъолият мекунед, бурҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. барои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир Акада муроҷиат бикунед бачаҳо.